салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Манчестер Юнайтед аз вартаи нокомиҳои охир роҳи халосӣ меҷӯяд ва барои боз ҳам пурқувват намудани ҳайат атрофи бозори трансферӣ чарх мезанад. Эрик тен Хаг барои бартараф кардани мавқеъҳои сусти ҳайат ба бозингарони бошгоҳҳои бузург чашм ало кардааст. фазои бошгоҳ то ҳадде пурсарусадо аст ки аз чунин фишори бузург берун омадани Тен Хагро ман амри маҳол мешуморам. МЮ омода аст ки барои ба даст овардани Каземиро аз дастаи Реал маблағи бузурге пардохт кунад то футболбоз ва ҷониби ӯ розӣ бошанд. Пойгоҳи хабарии The Telegraph расонаӣ кард ки дастаи англисӣ тайёр аст барои ин гузариш 50 миллион фунт пешниҳод намояд. дастаи Манчестер Юнайтед бо сабабҳои ба мувофиқа наомадан нисбати пардохти маоши Адриан Рабио гузариши футболбози Ювентусро ба ин даста қатъ кард ва ба шикори Каземиро аз Реал баромад. ҳамчунин қайд карда шуд ки барои хатти нимҳимояро пурқувват намудан шахсан худи Эрик тен Хаг хостори харидорӣ намудани Каземиро гаштааст. ҳоло расман Манчестер ба ӯ пешниҳоди ҳамкорӣ накард, вале гуфта мешавад ки рӯзҳои наздик аллакай болои ин масъала корҳоро оғоз мекунанд. бо дилхоҳ маблағ ҳеҷ умед надорам ки Каземиро дастаи ҳоли ҳозир рақами 1 ҷаҳонро партофта ба дастаи 20-уми Премер-лигаи Англия гузарад. Челси ҳоло ҳам харидҳои худро хотима набахшидааст. барои пурқувват намудани хатти ҳамла онҳо ҳоло ҳам дар ҷустуҷӯи ҳуҷумкори нав ҳастанд. президенти нави бошгоҳ Тод Бойли ба аъзоҳои бошгоҳ супориш додааст ки ҳамлагари арзандаеро дар рӯзҳои наздик харидорӣ намоянд. бошгоҳи лондонӣ барои ин хоҳишро иҷро кардан ҳоло ҳам гиребони Пьер-Эмерик Абамянгро сар надодааст ва дастаи Барселонаро маҷбур доранд ки Габониро ба онҳо бифурӯшад. Фабрицио Романо, як инсайдери машҳури футболӣ, дар саҳифаи худ хабар дод ки Челси ва Барселона рӯзҳои наздик боз сари як миз ба масъалаи гузариши Абамянг аз Барса ба Челси ҷамъ мешаванд. президенти бошгоҳи Челси мехоҳад дар мавриди нархи гузариш ва маоши футболбоз дақиқтар маълумотҳо пешниҳод гардад. Хави ва ҷониби Барселона ба хотири он ки Абамянгро аз даст надиҳанд нархи ӯро 30 миллион евро арзёбӣ карданд ки Челси аз ин нархгузорӣ розӣ нест ва мехоҳад миқдори маблағи мазкур поён карда шавад. Абамянг аз дастаи Арсенал ройгон ба Барса омад ва Барса барои ҳамин бозингари ройгон 30 миллион талаб дорад. ҳоло аксарияти мухлисон футболбози 33 соларо ба чунин нарх арзанда намешуморанд. Абамянг моли Барселона аст, чизе аз даҳонашон баромад гуфтан мегиранд. боз фазои дастаи ПСЖ ноором шуд. ҳамун ҷангу ҷанҷолҳои ба қавле қадима рӯи об баромад ва боз тарафкашиву гурӯҳсозӣ миёни суперситораҳои Париж побарҷо гардид. баъди бозӣ бо дастаи Монпеле футболбози бразилии даста Неймар изҳори норозигӣ аз он намуд ки Килиан Мбаппе футболбози штатии даста баҳри иҷрои пеналти гардидааст. ӯ вобаста ба ҳамин масъала дар ду ба истилоҳ лентаи шабакаҳои маҷозӣ ишораи мақбул ё худ лайкро пахш намудааст. ғайри ин баъди бозии мазкур Мбаппе аз раҳбарияти бошгоҳ талаб намудааст ки Неймарро дар зудтарин фурсат ба фурӯш гузорад. вақте ин хабар дохили бошгоҳ паҳн гардид, муносибати Неймар бо Мбаппе боз муташаннид шуд ва раҳбарияти бошгоҳ аз вайрон шудани фазои даста дар ҳаросанд. қаблан хабарҳо пайдо шуд ки дар ҳоле муносибати футболбозон вайрон гардид ки ҳардуи онҳо бо директори даста Луиш Кампуш вохӯрии рӯбарӯ анҷом дода буданд. онҳо масъалаи лидерии даста ва баъзе ҷузъиётҳои дигар мавриди муҳокима қарор гирифта буд. гуфта мешавад ки барои мӯътадил намудани муносибати мазкур футболбози собиқи Реал Серхио Рамос ба сифати миёнарав дасту остин барзадааст. раҳбарияти бошгоҳ низ умед бар он доранд ки Рамос метавонад Неймар ва Мбапперо дар ин масъала ба мувофиқа расонад. агар воқеан мушкилӣ сари нафаре меравад ки пеналтиҳоро бояд бизанад, пас Рамос воқеан барои ҳалли чунин мушкилиҳо аз давраҳои Реал таҷрибаи бузург дорад. ӯ зур зада пеналтиро ба худаш туғрӣ мекунад. баъд аз 3 рӯз мухлисони бокс низ ба қавле тӯй доранд. рақобати дуюмбораи баргузидатарин боксчиҳои ҷаҳон Александр Усик ва Энтони Ҷошуа соат ба соат наздик мешавад ва сару садоҳо атрофи ин бокс то ҳадде баланд шуд ки ҳатто маблағи гонорари рақобат ба маротиб боло рафт. ҳарду дар ин бархурд новобаста аз он ки ғолиб мебароянд ва ё шикаст мехӯранд соҳиби 40 миллион доллар мегардад. нестаи модам ҳамин рақобат муҳим нест ки кадомаш ғолиб мебарояд, вале 40 миллион доллар
دلار دارد. همچنین در این برابر بوکسچی‌های مذکور طبق شرطنامه از فروش پخش مستقیم رقابت مذکور درآمد خالص به دست می‌آورند که مقدار مبلغ مذکور بعد فروش معین خواهد شد. در رقابت اولین آنها که سال 2021 در میدان تاتنهام هاتسپور برگزار شده بود با خلاصه داوران بوکسچی اوکراینی الکساندر اوسیک غالب اعلان گردیده بود. رقابت جوابی یا خود روانش قرار است روز 20 آگوست یعنی پس از چند روز برگزار شود. باز شما میگوید UFC از بوکس دیده زورتر است. آخر مرا میبخشد و کلی رازگران UFC سالانه در یک جایگی اینقدر پول کار نمیکنند که هر دو اینها در یک بوکس میگیرند. اخیراً مخلصان، ژورنالیستان و رسانه‌های خبری کریستیانو رونالدو را به قول دیوانه کردند. فوتبالباز که هیچگاه در صفحه اینستاگرام و توییترش به انتقادها جواب نمیگردانید بعد آوازه و دروازه‌های اطراف او در شبکه‌های مجازی به زبان آمد. او ضمن یک شعرش در یک صفحه مخلصان فوتبال رسانه‌های خبری را به دروغبافی متهم کرد و گفت که نسبت من روزهای اخیر خبرهای بر دروغ از حد زیاد نشر می‌شود. او نوشته است که رسانه‌های خبری و کلی مخلصان از همه چیز بعد 2 هفته آگاه خواهند شد چون مرا یک مصاحبه اطراف همین موضوع انتظار است. وسایل اخباری آمد تا امروز فقط دروغ گفتند. از 100 خبر اخیر که درباره من طول چند ماه اخیر نشر شد تنها 5 خبرشان حقیقت دارد، باقی مانده دروغ محض بود. اکنون تصور کنید که چی وضعیت بود، گفته است کریستیانو رونالدو. با همین تمام، تا دیدار، خیر.